ganda чашмот ганда ба зеба некенда бари ту уже дига кас мезеба мада ганда махқул буд ӯ киртай сафеду ма бояд дастаме қапидум да таги беду чӣ нарасидак мода ки я чишид кам буд мара девона кадай мӯзарди чашка буд ҳардумо дар ресторан даст ба даст шиштагим фақат ами орзума и орзумам киштагим да ҳама ҷо мекуфтум сурата неки набуд вақте ки вай нишон дод ӯ вақт айматира буд ма дар накашидесам уже азоб тамом шид бовар ки хандидесам ки чӣ хел шидум ошиқ и ҳама насиҳата ки ба раҳи бад нара вақте ки ту бромадӣ ма хам кардум идара аки тамом накома дай пара дау пара аки раҳо алиши ту дига сима дигара ту дига сима дигара раҳо алиши ту дига сима дигара ҳаёти ма дигар уже қариб тамом иҷа тамом нашидак ҳоли дора давомуш репи ҳақ репи нав даварақ садои фред мероя оромеша асаб дажви арақ тишқа хов кади маро шаба хок пӯшондум қариб монда буд ки ачанд чизо қафо мондум мада фақат як сурат дар ко буд я рӯзи ханда ти якаде гуфте ки сир рагум шида канда ма бар қасди ту номдор мешам репи ту ҷигда ту уже да ёд нести ма гузаштуну ту пикта ягала рӯз да барма и рӯз яташ багаяташ анаку озод нафас мегирам дига нестам алкаш ёхиён ребма ки ҳарфи фе гуфта мехонам дига ба ҷо намекунам фотима гуфта мемонам шумо апахуарем фотима зуҳро реална шумора метиянд да ҳасану ҳусен идеална талабот памада бушак нишон де ҳамада ма мегардам кӯчада нишон дода таланта айсен пас гӯш мекунем репи бачаи кӯчара дига дил наметам да духтари хушрӯчарам ҳаёти ма дигар уже қариб тамом иҷа тамом нашидак ҳоли дора давомуш репи ҳақ репи нав даварақ садои фред мероя оромеша асаб дажви арақ ҳаёти ма дигар уже қариб тамом иҷа тамом нашидак ҳоли дора давомуш репи ҳақ